Ана бибине, риша мондаи, даҳон мисли ҳоҷатхона. Ҷавонмардиам ҳаром кардию мусалмониам. Беадабию бефарҳангӣ аида зиёд намешавад. Наход дар малаи ом ита фаҳшгӯию дашному ҳақорат бикунӣ. Тура кӣ тарбия кардай? О, ту изо намекашӣ? Шарм намедорӣ? Ба дашному ҳақорат куҷо обрӯ мегирӣ? О беадаб, мард ҳамоне аст, ки пеши ғазабша мегирад. Ту бошӣ, дар ҷавоби дашноми дигарон урра карда дашном мекунӣ. О, вақте як нархари дигар туя дашном мекуна, зану модар, хоҳару кӯдаки ӯ чӣ гуноҳ дорад? Э бешараф, ту медонӣ, чӣ кор карсодӣ? Ҷавонони ин миллат аз ту чӣ ибрат мегиранд? Ту фикр мекунӣ, ба ин корут обрӯ гирифтодӣ? Боз шарм надошта худта мусалмон, уммати паёмбари дилсӯзи ислом мегирӣ. Дар ривояти Термизӣ омадааст, ки паёмбари Худо, дуруди Худованд бар ӯ бод, фармуданд: «Муъмин таъназан, лаънаткунанда, фаҳшгӯ ва бадзабон нест». Ту бошӣ чӣ? Даҳонат пури дашному ҳақорат. Дар эфир меброӣ, фикр мекунӣ, гӯё дунёро гирифта бошӣ. Дониста бош, ҳар гуфтору рафторта кироман котибин навистестанд. Боз ту даъво дорӣ раиси ҷумҳур шавӣ. Бигзор чӣ касе хоҳӣ бишай. Ман як насиҳатат мекунам, гӯш кун. Пеш аз он ки барои роҳбарии як миллат талош кунӣ, аввал худта ислоҳ кун. Раису роҳбар будан танҳо курсӣ, мансаб ва қудрат нест. Роҳбар бояд намунаи ахлоқ, сабр, одоб ва масъулият бошад. Агар инсон забони худша идора карда натавона, пас чӣ гуна метавонад ҷомеаро идора кунад? Ман тура кор надорум, раиси ҷумҳур мешӣ, раиси шаҳр мешӣ, чизе мешай, намешай, бояд аввал одобу ахлоқ дошта бошӣ. Ман қасди таҳқири туро ҳам надорам, ин насиҳат аст. Дашном додан далели қувват нест, балки бисёр вақт нишонаи нотавонии инсон дар идораи нафс ва забонаш мебошад. Агар воқеан мехоҳӣ мардум ба ту бовар кунанд, аввал бо ахлоқи нек, сухани пок ва рафтори дуруст худта ба мардум нишон бидеҳ. Пеш аз ҳама аз Аллоҳ битарс. Рӯзе мешавад, дар назди Аллоҳ аз ҳама гуфтаҳо ва кардаҳоят суол карда мешавӣ. Мувозиби забонат бош.